аз 17 лоиҳаи давлатии сармоягузорие ки айни ҳол ба соҳаи энергетика равона карда шудаанд, яке аз онҳоро лоиҳаи таҷдиди нерӯгоҳи барқи обии норак ташкил медиҳад. нерӯгоҳи барқи обии норак дорои 9 агрегат буда, корҳои таҷдиди он аз моҳи марти соли 2019 оғоз гардида, ҳоло дар марҳилаҳои гуногун идома доранд. таҷдиди нерӯгоҳи барқи обии норак дар ду марҳила анҷом ёфта. дар марҳилаи аввал аз 4 пакет иборат мебошад ки дар пакети як иваз намудани 3 гидроагрегати нерӯгоҳ ва васлу насби 28 адад кранҳои дар нерӯгоҳ фаъолият мекардагӣ, таъмири дарбандҳои куравии нерӯгоҳ, таъмири дарбандҳои бефи поён, ивазнамоии ҳамаи таҷҳизоти ёрирасони электромеханикӣ дар нерӯгоҳ мавҷуд буда ва инчунин системаи идора ва скада мебошад. тибқи иттилоъ, таҷдиди нерӯгоҳи барқи обии норак дар ду марҳила амалӣ карда шуда, то имрӯз баҳри иҷрои лоиҳаи татбиқшаванда маблағҳои зарурӣ аз худ карда шуда, корҳо бо сифати баланд ҷараён доранд. ҷиҳати иҷрои сарвақтии корҳо, тадбирҳои омодасозӣ, васлу насби таҷҳизоти нав дар сатҳи зарурӣ ба роҳ монда шуда, мутахассисон дар ин самт ҳамарӯза фаъолият менамоянд. айни замон корҳои таъмири агрегатҳо ва дигар таҷҳизоти нерӯгоҳ идома дошта, мутахассисон кӯшиш бар он доранд ки дар муҳлати муайяншуда корҳоро иҷро намоянд. пакети дуюм бошад аз ду зерқисмат иборат буда. дар қисмати аввал корҳои оиди бехатарии сарбанд ва дар қисмати дуюм бошад корҳои сохтмонӣ ки ин ҳам бошад таъмири обпартоҳои садамавӣ, қисмати поёнии онҳо ва таъмири бинои нерӯгоҳ ва ивазнамоии як пули мошингузар ки бо воситаи ин пул таҷҳизот ба нерӯгоҳ ворид карда мешавад. қариб ки ҳамаи таҷҳизот ворид шудааст ва корҳои васлу насб дар ин таҷҳизотҳо рафта истодаанд. дар ин раванд як адад трансформатори 500 киловолта низ ба нерӯгоҳ ворид шуда, айни замон корҳои васлу насб дар ин трансформатор ҳам рафта истодааст. дар доираи амалӣ кардани корҳои таҷдид дар нерӯгоҳи барқи обии норак, таҷҳизоти барқии корношоям иваз карда шуда, ҳоло васлу насби онҳо ҷараён дорад. корҳои таҷдиди нерӯгоҳи барқи обии норак бо ташаббуси бевоситаи пешвои миллат Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба роҳ монда шуда, дар оянда имконият фароҳам меорад ки фаъолияти нерӯгоҳ боз ҳам беҳтару хубтар гардад. рушди соҳаи энергетика, ҷалби сармоя ва амалӣ намудани барномаву лоиҳаҳои давлатӣ дар соҳа дар паёми Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон ба Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон мавқеи калидӣ дошта, таъкид карда шуд ки дар давраи соҳибистиқлолии кишвар ҷиҳати ҳалли мушкилоти соҳаи энергетика ва рушди он 34 лоиҳаи давлатии сармоягузорӣ ба маблағи 57.2 миллиард сомонӣ амалӣ карда шудааст. дар паёми имсолаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон бори дигар таъкид гардид ки мардуми шарифи Тоҷикистон ҳуқуқи маънавии зиндагии шоистаро доранд. вобаста ба пешрафти иқтисодиёти соҳаи иҷтимоиёт низ рушд шурнуму меёбад. дар нерӯгоҳи барқии обии норак имрӯз зиёда аз 750 нафар одамон кор мекунанд. баъди таҷдиди пурраи нерӯгоҳи барқи обии норак, иқтидори тавоноии он 12% зиёд хоҳад шуд ки ин омил барои таъмини муназзами ҳамаи соҳаҳои хоҷагии халқи мамлакат бо қувваи барқ замина мегузорад. дар доираи иҷрои ҳадафи стратегии расидан ба истиқлолияти энергетикӣ, таъмини пурраи талаботи аҳолӣ ва соҳаҳои иқтисоди миллӣ бо нерӯи барқ дар кишвар бунёду таҷдиди як силсилаи иншооти энергетикӣ вусъат бахшида мешавад. ҳоло ба маблағи умумии 11.3 миллиард сомонӣ дар радифи таҷдиди нерӯгоҳҳои барқии обии норак ва сарбанд, татбиқи лоиҳаи таҷдиди нерӯгоҳи барқии обии қайроқум ҷараён дорад. лоиҳаи муҳими энергетикии мамлакат, таҷдиди нерӯгоҳи барқии обии қайроқум бо иқдоми асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон амалӣ мешавад ки ба татбиқи он 23 августи соли 2019 расман оғоз бахшида шудааст. татбиқи ин лоиҳа яке аз тадбирҳои муҳиму калонҳаҷми гидроэнергетикӣ арзёбӣ мешавад. ва амалӣ гардани лоиҳаи мазкур аз як ҷониб барои баланд бардоштани иқтидори нерӯгоҳ, аз ҷониби дигар боз ҳам барои самаранокии кори нерӯгоҳ ва ҳамчунин барои амалӣ гардани яке аз ҳадафҳои дигари кишвар, ин рушди босуръати саноатикунонии мамлакат нақши назаррас дорад. бунёди нерӯгоҳҳои хурду миёна дар ҷумҳурии Тоҷикистон агар барои таъмини нерӯи барқ ба
халқ хизмат карда бошанд. аз ҷиҳати дигар ин яке аз заминаҳои муҳими рушди иқтисодиёти сабз дар ҷаҳони муосир ба ҳисоб меравад ва дар ин ҷоҳада ҷумҳурии тоҷикистон ба қатори давлатҳои пешсафи ислоҳотгар дар ҷодаи рушди иқтисодиёти сабз ва аз ҷиҳати экологии истеҳсол кардани нерӯи барқ ҷойи намоёнро ишғол менамояд. нерӯгоҳи барқи обии қайроқум иншооти гидроэнергетикии сарбандори агрегатҳояш дар танаи даргоҳи обпарто ҷой гирифта мебошад, ки дар соҳили чапи маҷрӯи Сирдарё дар ҳудуди шаҳри Гулистони вилояти Суғд воқеъ аст. ба бунёди нерӯгоҳ соли 1952 оғоз бахшида солҳои 1956 ва 1957 бо 6 агрегат бо иқтидори истеҳсолии 126 мегаватт нерӯи барқ ба кор андохта шудааст. нерӯгоҳи қайроқум беш аз 63 сол фаъолият дорад. бо сабаби истифодаи дароз таҷҳизоти нерӯгоҳ кӯҳнаю фарсуда гардида, зарурати таҷдиду аз навсозии онҳо ба миён омада буд. бо таҷдиди нерӯгоҳ дар баробари афзун гардидани иқтидори истеҳсолӣ тавоноӣ умри он боз ба муҳлати минбаъда дароз мешавад. бо таваҷҷӯҳ ва талошҳои пайвастаи пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар самти ноил гардидан ба яке аз ҳадафҳои стратегии мамлакат истиқлолияти энергетикӣ дар доираи ҳамкориҳои судманд бо шарикони рушд маблағи корҳои таҷдиду навсозии ин иншооти гидроэнергетикӣ 153,9 миллион доллари америкоӣ беш аз 1 миллиарду 700 миллион сомониро ташкил медиҳад. бо татбиқи пурраи лоиҳаи таҷдиди нерӯгоҳи барқи обии қайроқум ки муҳлати он 57 моҳ яъне то соли 2023 муайян шудааст, таҷдиди таҷҳизоти асосии 6 гидроагрегати барқӣ, трансформаторҳои қудратӣ, дастгоҳҳои тақсимотии 110 киловолта, таҷҳизоти гидротехникӣ, гидромеханикӣ, таҷҳизоти ёрирасон, бунёду навсозии иншооти энергетикӣ амалӣ гардида, иқтидори лоиҳавии ҳар як агрегати нерӯгоҳ аз 21 мегаватти мавҷуда то 30 мегаватт зиёд карда, дар маҷмӯъ тавоноии нерӯгоҳ аз 126 мегаватт то ба 174 мегаватт расонда мешавад. дар маҷмӯъ бо татбиқи пурраи лоиҳа иқтидори нерӯгоҳи барқи обии қайроқум 50 мегаватт зиёд гардида, истеҳсоли миёнаи нерӯи барқ то ба 38% афзоиш ёфта, таъминоти аҳолӣ ва соҳаҳои иқтисодию иҷтимоии вилояти Суғд бо нерӯи барқ ба таври назаррас баланд бардошта мешавад. то ин давра дар доираи татбиқи лоиҳа корҳои тадқиқотӣ ва омодасозии топографӣ, геофизикӣ, геотехникӣ, андозагирии қисми обгузару бетонии нерӯгоҳ, тадқиқоти қисми зериёбӣ, озмоиши модели турбина ва ғайра анҷом ёфта, корҳои барқарорсозӣ дар кранҳои борбардори иқтидори гуногун амалӣ гардида, таҷҳизоти партовнигаҳдории автоматии тамғии Кюнзи Австрия ворид ва васлу насб гардидааст. На данный момент ведутся работы по... дар айни замон кор оид ба иваз кардани блокҳои такягоҳӣ канори крани асосии порталӣ идома дорад. дар маҷмӯъ аз 24 блоки такягоҳӣ аз он 15 тояш ба итмом расидааст ва 9 блок бояд иваз карда шавад. ин блокҳои такягоҳӣ барои баланд бардоштани устувории стунҳои крани пӯшида сохта шудаанд. инчунин кор дар зеристгоҳ идома дорад. барқарорсозии сарбанди заминӣ аз иҷрои афзалиятноки таҷдиди нерӯгоҳи барқии обии қайроқум буда, дар он корҳои тадқиқотӣ анҷом ёфтаанд. баҳри муайян кардани қабати хок дар ҷойҳои гуногуни сарбанд ҳамаи озмоишҳои дахлдор гузаронида шуданд. дар конҳо корҳои омодагӣ идома доранд, ки пас аз он мо аллакай ба барқарорсозии сарбанди заминӣ шурӯъ мекунем. корҳои ба монанди филтркунии поёноб ва пур кардани санг аз ҳар ду тараф анҷом дода мешаванд. ҳамаи ҷойҳои таъмирталаб назорати дубораро талаб мекунад, то сифати хуби кор таъмин карда шавад. ширкату корхонаҳои татбиқи лоиҳа баҳри дар муҳлат ва бо сифати баланд анҷом додани корҳо фаъолият доранд. ҷамъияти саҳумии тоҷик гидроэлектромонтаж дар лоиҳаи барқарорсозии МБО қайроқум ҳамчун зерпудратчӣ, васлу насби таҷҳизотҳои асосӣ ва таҷҳизотҳои ёрирасони он, яъне гидроагрегатҳо ва системаҳои ёрирасони он, васлу насби таҷҳизотҳои гидротехникӣ, умуман маҷмӯи корҳои сохтмонӣ ба уҳда доранд. барои татбиқи лоиҳа ва иҷрои корҳо беш аз 80% коргарону мутахассисони ватанӣ ҷалб карда шудаанд. корҳои бунёду навсозии таҷҳизоту иншооти нерӯгоҳ дар ду баст бо иштироки беш аз 100 нафар коргарону мутахассисон ва беш аз 40 нафар ҳайати муҳандиси техникӣ ҷараён дорад. ширкату корхонаҳои ватанию хориҷӣ, лоиҳакашону муҳандисон, мутахассисони варзидаю ҷавони соҳаҳои гуногун баҳри иҷрои лоиҳа таҷдиди нерӯгоҳи барқии обии қайроқум бо азми қавӣ талош доранд.